салом алайкум бародарони азиз. Дар видеои имрӯзамон бо шумо накуфта кардани инстаграмро нишон медиҳем. Бародарони азиз, ин программа дар кор мешавад. Программаро ҳатман дар канали телеграм мепартон бародарон. Программаи арабия. Яъне чӣ ки бародарон дистин, аввал дуромаданда барои регистрация ранги инстаграм вория регистрация усер наметуна менависин ва паролтуна. Пароли ҳаққунӣ не бародарон. Парол не, ҳамашро ҳаққунӣ нест. аккаунти фейки гуфтагорим, нама аккаунти фейки кадагиам. Ина бародарон аст аз инҷо ина шумо подписчик, лайк, комментария гирифта метавонед. Ина ҳозимо барои подписчик зиёд кардан бояд мо танга бисёр кунем. Ина бародарони чихе ки дестем поёнда ҳамҷоро пахш мекунем. Я 103 доштем. ҳозир ина 105 та шид бародарон. хеле када ма дар як мурд нами қадар ҷамъ кардам. Шумо метавонед ҳамин қадар олмос ҷамъ кунед. Аввал регистрация карданатонда 25 олмос мета бародарон. акнун аккаунти асосимон партофтам бародарон. ям болое ки ҳамҷода 3 хата пахш мекунем ва аз инҷо ҷустуҷӯ яъне 3 арша пахш мекунем. усер ва аккаунти ҳаққунии худмонро мегузаронем. Я бародарони азиз, чӣ хеле ки дидем баровард аккаунтмона. ҳозир айҷа биромада аккаунтум биромада нишон метавам бародарон. чанд қа подписчик дорам. яъне чӣ хеле ки дидем бародарони азиз 217 тай. ҳозир мо ам программамо дохил мешавем. ина аз ин чӣ ёфта будем, амон аккаунтмона болоша пахш мекунем ва аккаунти худмон медуроем. ва аз инҷо get follower. ина бародарон чӣ хеле ки дестем 100 олмоста 25 подписчик 360 ҳозир мо 107 дорем. барои ҳамин 100 карама ҷиқем. ина дар инҷо yes мекунем. я болоро чӣ хеле ки дестем бародарон, ман видеоро пауза кардани будам, лекин накардам. ина подписчик омада истам. ина бародарон чӣ хеле ки болоро дидем, ман подписчик омада иста. аз мо видеоро пауза давонам, видеомон барои бисёр бад нашавад. ина бародарони азиз, оли ҳамне ки буд нашида, чӣ хеле ки дидем, 25 подписчик да заказ карда будам. чӣ хеле ки дестем 42 та шид бародарони азиз. Программа беҳтарина. Ин программа дар канали телеграми мо меёбед. ҳатман дар канали ютуб подписатсия кунед ва лайк кунед.